Ҷавонон, ҷавонон, ман ба шумо муроҷиат мекунам. Ин ватан ватани шумост, ин сарзамини аҷдодӣ аз шумост. Сарҷамъ шавед, хонед, илм омӯзед, касб омӯзед, ҳунар омӯзед, оянда ватани худро шоҳӣ бикунед, дидаи содед ҷаҳонро. Кулли мардуми Тоҷикистон, падару модарона бори дигар даъват мекунам, ки ба илм омӯхтан, касбу ҳунар омӯхтани фарзандон садчанд кӯмак кунед, садчанд. Дар ин ҷаҳони ҳазораи се ҳамон миллатҳо, ҳамон давлатҳои умр ба сар бурда метавонанд, ки агар аз лиҳози илмӣ ва технологӣ пешрафт бошад, аз лиҳози саводнокии миллаташон пешрафт бошад. Миллат чӣ қадар босавод бошад, соҳиби касбу соҳиби ҳунар бошад, муҳтоҷ ба ягон давлат намешавад, муҳтоҷ ба ягон кас намешавад.